Як гапи аҷибе мегӯяд, ки мардаки диришт-рафторро шум мебинад, леки дар баробараш бачае ки дар ин систаки мулоим бошад, маҷақш мекунад. Барои мега бачаам амира байнша бигир. На мега диришти диришт бош, на италие ки дига хеле яку ба болод раҳ бигарда. Ҳамин миёнаша мега бигир, иншоалло мега хуб мешавад, нағз мешавад. Мо ранге ки ҳамин келина меорему дар хона баъзиёмон ранге ки қисос мегирем. Оли ҳамин наваки як кас мегӯяд, ки 6 рӯз зиндагӣ кардем, 6 рӯз. Домло оча мега талоқш кун. Мегӯм, охи чӣ ба ин 6 рӯза арӯс талоқ кунам? Мега и хешои отатай, маро отат вақт шуда бисёр ғам дода буд, манам ғамш метам. Нигаҳ кида, и духтара хешои оташ будааст. 6 рӯзаро талоқ кун, барои чӣ? Вақт шуда отат маро ғам додагӣ буд. Ҳамин инсоф ай, бародари азиз. И бача ҳайрон шида, ман киҷоро интихоб кунам? Модар, бародари азиз, ин модар охи бисёр як неъмати бузург не ки обрӯша дар ҳамин хел ҳолат додеста, муҳаббати қадр қиматша тамом додеста. Дига бача ҳозир дига зан да интихоб кеста. Мега ман ира наме оташ гуфтааст, ки агар талоқ мекунӣ, бачаам гуфтааст, оқид мекунам. Чӣ кор кунам ин бача? И бева ай вақт шуморо ғам медод, и ман ғам дода наметавонам. Ман ира ку то мурдан шад ҳамин хел фел чиқарди боша, рафтан мегирам. Неки ту гуфтааст наку, бачам, чӣ дидӣ? Ҳамин зан гандагӣ дидӣ? Надидӣ, хай надидӣ, тамом. Барои ҳамин бисёр зиндагиҳо бисёри бисёр нозикиҳои бисёр дорад, бисёр эҳтиёт кунем. Албатта, дар хонадон як одам як мусибат биёрем, мо дӯст медорем, ки хисири ту бия, хиштомани ту бия, дар духтаракш, дар чеҳраш ризогира бибинад, бия истиқболшон бигирад. Бия Абдураҳмон оҷак да бишина, пиёла чой бикаша, бига ака, я чояка бигир. Ӯ берун мебурад, дилакш чанд қа хирсанд, мега худо баракат шуда, ҷои хуб да ғалтӣ, духтармон одамои хуб да ғалтӣ. Хеледа ман духтардору, ман бирам, духтарма агар дар ҳамин ҳолати хуб бинам, чӣ мегӯм? Барои ҳамин ҳар як одам мақсад дар ҷои ҳамун духтари худша, хоҳари худша бояд ҳамин хел тасаввур кунем. Барои ҳамин, Абдураҳмон, иншоалло, ки гумонам дар рости ту некаю, леки ба ҳар ҳолам бошад, занҳотона дӯст бидорем. Паямбара бин, ба ҳамин қадар паямбар, ба ҳамин қадар бигем ҳайбату виқору масъулият, меганаш кира дӯст медорем? Мега Оишара дӯст медорам. Инам ҷози агар ин бачаҳо коми зандор боша, ё изо мекашанд, ки биган ман занма дӯст медорам, ё изо мекашанд. Паямбар изо накашид. Паямбар гуфт, ки ман дӯстш медорам. Бибин, барои ҳамин Имом Аҳмади Ҳанбал бачаша 10 насиҳат кард. Ёли ман дар ҳамон саҳифаи худам парфтагиам, 10 насиҳати Имом Аҳмади Ҳанбал ба фарзандаш. Ана ҳамуҷода агар бибинӣ, якташа меяй, мега бачам, медони ҳамин занак чӣ мехоҳад? Мега чӣ мехоҳад? Мега доим дӯст медорад, ки бигӯиш дӯстат медорам. Ҳамин занака мегуфтем, ки дӯстат медорам, мефоидаяш. Имом Аҳмад ҳамин бачаша гуфта, бачам, мега, ҳамин гапа бугӯ занта, ҳаминро бугӯ, ки занак, дӯстат медорам. Ина ози гапа мо айдаан ино мардуми бедил мешунавем, кинода мешунавем, ки мея занша мега ман тра дӯст медорам, мега ман тра дӯст медорам. Ҳамин гап зиндагиро мустаҳкам мекард, эътимоди одама. зиёд мекай. Барои ҳамин Аҳмади Ҳанбал чӣ мега? Мега бачаам, дар ҳамин гап бахилӣ накӣ, бахилӣ накӣ, бугӯш ки дӯстат медорам. Баъд медонед дим чиш мега? Мега ки ҳамин зана хонаи да ки медорояку, ҳамун меганам хеле чизш дар мея ки намиё ҳамаи ман. Аҳмади Ҳанбал мега ки занак вақте дар ком хонаи дуромад, мега нами ҳамаш моли май. Мега бачам, доим дар ҳамин чизам бахалӣ накун, бугӯ намиё ҳамаш айтам. Бубинда, боз мо агар занак буга ки мегирмуш, оли нами дар 70-ай я 30 сола гирифтестаиш хона, мега э гумуш ки хона, мега та 70 сола ки мегирад, ки мегирад тара? Ту хона, ӯ хонаи ту, вазифадори хона шудӣ. Мо барои он ки и хона, мега не, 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 дар кор нест. И барои чӣ буда? Як ҳаминҷа бия, як ҳамун чор пушоки бугунӣ тара бушуваву бо ки мурдӣ, бо сирш бирава, тамом. Ҳамин бидаст кори мо. Мега дӯст медорад ки багай намиё ҳамаи ман, бугӯ ҳама шайтан. Мега сеюм, мега ту дӯст медорӣ ки занат сирма кашидагӣ бошад? Мега о. Дӯст медорӣ ки бӯи хуш дошта бошад? Мега о. Дӯст медорӣ ки либосҳои тоза дошта бошад? Мега о, бале. Меганам занакам дӯст медорад ки там хушрӯ бошӣ, ҳам занакам дӯст медорад ки там либосҳо тоза бошад, бӯи хуш кунӣ. Мега ҳаминро ӯ ҳам дӯст медорад. Маслиҳатҳоша би чӣ хел маслиҳатҳои хушрӯ метаҳад. Анаминҳо баъд Абдураҳмонҷон зиндагиро чӣ мекунад? Бисёр хуб мекунад, ширин мекунад, нағз мекунад. Худованд туита муборак кунад. Аллои меҳрубон ин як ҳадияе бигем андакам ки боша аз суханҳои ҳам шариатмону ҳам ин азизои Худо, Худои меҳрубон як дастурамали ҳаётӣ барои шумо қарориш диҳад. Боз Худои меҳрубон дар ин хонадон хушиҳову хурсандиҳо барқарору бардавом бошад. Я раҳмат, зинда бошед, зинда бошед. من زین رنج دنیا میکشم از بهر دیدارش، که من زین رنج دنیا میکشم از بهر دیدارش، وگرنه این باید دم بزم جان کندن نمی ارزد، وگرنه این باید دم، وگرنه این باید دم بهر جان کندن نمی ارزد. گناهی به عدد دارم، امید لطف در میزان، گناهی به